давоми боби 28. мардеро диданд ки ба самти дилхоҳии онҳо рафтан доранд. аспонашонро юрға кунида ба ӯ расидан гирифтанд. дар ҳамин наздикиҳо ягон деҳаи дигаре ҳаст? баъди салому алейк пурсиданд аз ӯ. шумо ба ин ҷойҳо бори аввал меоед? ба суолашон суол дод марди акнун ҳамсафарашон. бале, баробар ҷавоб дод ёдгору зубай. ин деҳа қарлуқобод аст. ба шарт доданд даромад марди асавод. лекин сокинонаш ягон одамгарие надоранд. ба касе лаби нонеро равона мебинанд. ба болокории ин басе дағалу пархош ҷӯянд. лекин бародарон, аз чақрим болотар аз пешатон деҳаи мулло амон мебарояд. мардумаш басе меҳрубону меҳмоннавозанд. мусофирро бубинанд, гардонда то як пиёла чой надиҳанд, гузашта намемонанд. одамони нек, шумо ба кадом деҳа рафтан горед? пурсиданд аз ҳамроҳи навашон ёдгору зубай. ман дӯстон аз ҳамин ҷо ин тараф гашта деҳаи шибонсой меравам. агар мо ба ҳамин роҳ равем, пешӯрамо нишон дод ёдгор, ба деҳаи гуфтагиатон мерасем. ҳа бародар, ҳамин роҳ рост ба муллоамон мебарадатон, таъкид кард марду хайрухуш намуда худ тарафи чап гашта роҳашро давом дод. ҳарду гуреза ягон нимсоат асп ронда буданд ки пеши назарашон деҳае намоён гардид. ба вуҷуди оне ки фасли зимистон буду дарахтон бебарг ба назари мусофирон нимо деҳа саросар дарахтзор намуд. мусофирони мо ба дил гуфтанд ки акнун мо нав ба деҳае расидем ки одамон умр ба сар мебаранд. бало занад он деҳаи касофат боро ки танҳо аз каппаҳо иборат буду намуди деҳагӣ надошт. одамонаш ба мисли деҳаашон бенамуд буданд. ранг бину ҳолпурс. мегӯянд бузургон. ба лаби чашмаи деҳа расида аспонашонро об доданд. хостанд ҳамон ҷо таҳорат бикунанд. масҷид аз лаби чашма ягон 100 қадам масофат дошт. бинобар ин масҷидиён диданашон ва ду ҷавонро шитобон наздашон омад. дар ин ҷо вузӯ нагиред бародарон, гуфтанд онҳо. баъд аз салому алейк биёед ба масҷид меравем. таҳоратхонаи он ҷо шароити хуб дорад. ҳамон ҷо вузӯ мегиред. ҳамон ҷавонмардон аспони меҳмонро берун аз масҷид баста миёнаҳояшонро сӯз карданд. худи меҳмонон ба масҷид таклиф намуданд. вақте меҳмонон ворид ба масҷид шуданд, ҳамон ду ҷавонмард чакманҳояшонро аз тан ба дар намуда дар меҳмонхона қатори даромадгоҳи масҷид овехтанд. ҳарду меҳмон ба масҷид будагон салом доданд. нишастагон ба ҳурмати меҳмонон нухонда аз ҷойҳошон баланд шуданд. ёдгору зубайр бо ҳама дастӣ салому алейк намуданд. танҳо суфи ҷалол аз ҷо нахест ки он вақтҳо пирӣ бар ҷо монда шуда буд. ҳарду меҳмон ҳини салом кардан дастонашонро бусиданд. мизбонон меҳмононро дар паҳлӯи суфи ҷалол шинонданд. яке аз писарбачаҳои 15-16 сола дастонашонро об гирифт. ҳамоно наздашон як табақ шӯрбои сергӯш оварда монданд. меҳмонон ки аз ҳар чизе ба даҳон овурда буданд ба табақ нон майда карда бо иштиҳои том ба хӯрдан даромаданд. соҳибмасҷидон ҳангоми тавоноволи меҳмонон аз онҳо чизеро напурсиданд, зеро он мардум аз бобову аҷдодонашон шуниданд ва насиҳат гирифта буданд ки меҳмонро аввал шикамашро сер бикун, пас он аз куҷо омаданд ва ба куҷо рафтанашро бипурс. пандро аз шайх ҳоҷӣ юсуфи хатлонӣ бобояшон гирифта буданд.
дониши дарё доштанд он кас ҷабру ҷафои чандин мадрасаҳоро бар дӯшашон кашида буданд. Чандин шаҳру мамолики машриқзаминро сайргашт карда буданд. Ду маротиба зиёрати Каъба карда буданд. Қариб ҳамаи урфу одатҳои мардуми мамолики мусалмоннишинро медонистанд ва беҳтар инашро мақбул мекарданд. Он кас на танҳо дар хатрони замин дар сарзамини ҳисору Афғонистон ҳам шану шараф ва обрӯи беҳудуде дошт. меҳмонон шӯрборо бо иштҳои том ошомиданд. ту сухандонтарӣ аз номи ҳардуямон бо соҳибдеҳҳо ягон миннатдорӣ бикун, оҳиста ба ёдгор гуфт Зубайд. Барои меҳмондориятон ҳазорон бор ташаккур. Ба аҳли масҷид рӯ овард ёдгор. Илоҳо ғамро набиниду дасти камро. Чеҳраатон ҳамеша кушоду деҳатон обод бошад. пиёлаҳои чой хуштаъм ба гардиш даромаданд байни масҷидиён. Агарчи меҳмонон аз рӯи одоб ҳанӯз хомӯш буданд, суҳбат оғоз ёфт. густохиамонро бубахшед. Рӯ ба ёдгори Зубайд овард. Яке аз нишастагон тоҷик будани худатон аниқ, аммо сару либосиятон ба лаққаю қарлуқҳо монанд аст. мушоҳидаатон ҳам дуруст аст, мулоҳизаатон ҳам, ҷавоб дод ёдгор. Мо ҳарду аслан аз кӯҳистони Балҷувонем, вале соҳиб касбем. Ман ҳунари дуредгарӣ дораму он ҳамроҳам Зубайдро нишон доду ҳунари бофандагӣ. Аз пушти ҳамин касбҳоямон нон мехӯрем ва як ним кас мешиносад ламон. Акнун ба сари пурсиши шумо меоем, бародар. ба суолдиҳанда нигарист ёдгор. Ҳаматон медонед, ки бо сардории воситӣ як шӯриши калоне бар зидди мири туман барпо гардид. боз ба ҳаматон маълум аст, ки шӯриш ба қувваи сарбозони амири бераҳмона пахш карда шуд. хуни мардуми бегуноҳу фақири Балҷон ку пуштаро рангин кард. онҳое, ки дар шӯриш ширкат доштанд, ҳалок гардиданд. ба ақидаи ман одамони хушбахт ҳамон ҳалокшудагон буданд, чунки бо як тир ё зарби шамшери сарбозе бе ягон азобу уқубат зиндагиро падру гуфта рафтанд. лекин онҳо касоне, ки асир афтоданд, то ба имрӯз ҳар рӯзи ҷумъа дар соҳили Сурхоб, ки бозор онҷост, бо навбат гӯсфандвор мекушандашон, то мурданашон. Дар зиндону обхонаву канахонаи мирӣ чӣ қадар азобу машаққат мекашанд. Тани беҷонашонро бурда дар ғоре мепартоянд ё аз ҷаръе ҳаво медиҳанд. магар ҷасадашонро ба соҳибдараконашон намедиҳанд? Пурсид яке аз нишастагон. Кӣ ҷуръат мекунад, ки худро соҳибдарак бигирад? Гуфт ёдгор. То хештабори осои шӯришгар будаи гуфта ӯро ҳам ба шиканҷа мекашанд. Аз ин сухани ёдгор нишастагон гирибон гирифта тавба мекарданд. баъди андаке таваққуф ёдгор ба суханронияш идома дод. сарбозони мир ба деҳаҳо шабу рӯз ҳамла оварда, касе ба чашмонашон нохуб тофт, шӯришгарон карда бурда ба зиндонашон меандозанд. баъд ҳоли он бечораҳои бадбахт табоҳ мегардад. муфт мурда мераванд. додарам, магар онҳо мусулмон нестанд? Ба суҳбат ҳамроҳ шуд суфи ҷалили мӯйсафед, ки то ин дам хомӯш менишаст. ана падари иззатманд дардовару аломовараш ҳамин аст, ки гӯё ин амалҳоро аз рӯи шариат ба ҷо меоранд. оҳ кашид ёдгор. онҳо даъво доранд, ки касе шӯришгар аст, куштанаш равост. барои онҳо шӯришгар буд ё не фарқ надорад, мард бошад шуд. бовар кунед, бародарон, дар тумани Балҷун қариб ягон мардинаи ҷавону миёнсол намондааст. аксаран кушта шуданд. касоне, ки фаҳму фаросат доштанд, ба тумаи қаротегину дарвоз аз давлату Афғонистон фирор карданд. ману амакбачаам боз Зубайдро нишон дод ёдгор. бинобар
ҳунармандиамон оилаҳоямро таъмин менамоем. Зиндагиамонро хуб буд, вале чӣ хеле ки мегӯянд, худо бигӯ ки ба хонаи ҳамсоят оташ наафтад. Билохира он оташ ба хонаи ту ҳам мерасад. Ҳамаи ин одамон бо тӯҳмат ба зиндон рафта истоданд. Мо ҳам агарчи гуноҳе надорем, аз хонандаи эрҷуманд худ маъзарат мехоҳем. Ёдгор Зубайд аз фаъолияти шӯришгарӣ маҳсуб меёфтанд, ки мудом дар паҳлӯи восеи сардорашон амал доштанд. Ин суханони ёдгор барои эҳтиёт мегуфт. Рӯзе ба даст меафтем ва ба тӯҳмат ба зиндон меравем. Сари маслиҳате омадем ва дар каҳдонҳо пинҳон мешудем. Бӯи ғализи коҳ ба ҷону диламон зад. Ман, ки дуредгар, аксар вақт барои буридани чӯб ба ҷангал меравам. Боре ба ҳамин мақсад ба ҷангали паҳлӯи Шакак рафтам. Побанди чӯбурӣ будам, ки назарам ба сурохе афтод. Табаро ба замин гузошта, аз рӯи ҳавову ҳавас назди он сурохӣ рафтам. Бидидам, ки дар он ҷо камарест, ки андарунаш ягон 50 одам бемалол меғунҷад. Чуне ки гуфтам, баъзе ки аз бӯи каҳдон безор шудем, ин сирро ба Зубайд кушодам. маслиҳат кардем, ки рафта якчанд вақт дар ҳамон камар пинҳон шавем, то аз даргоҳи Худованди мутаол ба унвонамон чӣ меояд. Он камар аз деҳамон дур набуд. Ҳарду як поси шаб рахти хоб ва пӯшокиҳоамонро гирифта ба ҳамон камар рафтем. Камар дар пушти ҷангали пуранбӯе воқеъ буд, ки эҳтимол онро ғайришикорчиён касе намедид. Ҳардуямон дар он ҷо пинҳон меистодем. Шабонгаҳ тарсону ноён барои овардани хӯрока гоҳо ман ба деҳа мерафтам, гоҳо Зубайд. Ҳамин тавр то моҳи ақраб он ҷо мондем. Хунукиҳо сар шуд, душворӣ мекашидем, ба оташ гиронидан метарсидем. Меандешидем, ки дуди оташ ба ҳаво бабарояд ё шӯлааш оташ гирад-ду атрофи равшан менамояд. Сарбозон аз ин воқиф мешаванд, муфт ба даст меафтем. ба ҷонам расидему як рӯз ба Зубайд гуфтам, ки эй бародар, то кай чун мори карах дар ҳамин камар мешинем? Хунукиҳо омадан доранд. Дар ин ҷойҳо зистан ғайриимкон мешавад. Зубайд аз ман бечоратар буд. Маслиҳаташ додем, ки пагоҳ шаб аз деҳамон гурмонанд ба хонаҳои меравему асбобу анҷом касбамонро гирифта ба аҳли байтамон хушбошӣ мекунему таваккал бар Худо карда баромада меравем. ин маслиҳатро Зубайд писандид. Ҳамин тариқ ёдгор ба масҷидёни деҳаи Молаамон меҳмон шуданашонро дар хонаи Шамсиддинбой, сипас ба деҳаи Ҳамидтӯғ рафта дар хонаи Норимбой муқими гаштанашон, воқеъе дар ҷангал, хирсро куштанашон ва сабаби аз Ҳамидтӯғ фирор карданашонро ба тафсил ҳикоят намуданд. хонандаи азиз, мо фирорёни худро дар масҷид мегузорем, то ки фароғат кунанд. Дар ин миёни хонандаро аз ҳоли Қодирқулбой пушаймон гашта воқиф мегардонем. бо мо бошед. давоми боби ёрони восеъ, давоми романи ёрони восеъ бисёр шавқовар аст ва аз таърихи кӯҳани халқи тоҷик ба мо нақл мекунад ва мардони ватандӯсти хештаншиносро ба мо ҳикоят мекунад. бо мо бошед.